Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш аввалин турнири UFC дар соли 2023 ба анҷом расид ва дар ин турнир бисёр корҳо рух дод. Аввалин нокаути Умар Нурмагомедов, якчанд анонсҳои беҳтарин муҳорибаҳо ва албатта ки реаксияи ҷангуарон, реаксияи Ислам Ҳабиб ва чемпиони вазни Умар Алҷамин Стерлинг. Дар ин навор дӯстон оиди маҳз ана ҳамин мавзӯъҳо гап мезанем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин моро бо лайк дар соҳаи муҳорибаҳо. Расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни Ҷон Ҷонс ва Сирил Ган рӯзи 4 март дар турнири UFC 285. Акнун ғолиби муҳорибаи Ҷонс ва Ган чемпиони нави вазни вазнини UFC мешаванд. Аоиди Гану боша, пас фикр мекунем ки ӯ ба ташкилоти PFL меравад. Дуюм муҳорибае ки таъин кардан, ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Рафаэл Физиев ва Ҷастин Гейҷи хоҳад шуд. Ин муҳориба рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 дар Лондон баргузор мегардад. Ва боз дӯстон, як муҳорибаи дигар дар вазни сабук дар коркар қарор дорад ки метавонад рӯзи 4 март дар турнири UFC 285 баргузор гардад ва ин муҳориба байни Чарлз Оливера ва Бенил Дариуш аст. Ин буд дӯстон анонсҳои муҳорибаҳо. Акнун боша мегузарем ба турнири имшабаи UFC. Муҳорибаи асосии турнир муҳориба байни ду ҷангори вазни миёна Шон Стрикланд ва Насруддин Имамов шуд, аммо муҳориба дар вазни ним вазнин гузашт, чунки Шон Стрикланд ба ин муҳориба ба ҷои Келвин Гастелум баромад. Умуман дӯстон, ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Шон Стрикланд бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. Дар дуюм муҳорибаи асосии турнир боша топови ҷангори вазни ним сабук Дэн Иге рақиби худ Дэймон Ҷексонро дар дуюм раунд бо тариқи нокаут шикаст дода 3 мағлубияти пайдарҳами худро маҳкам кард. Ҳамчунин дар ин турнир бародари афғони мо Ҷовид Башорат баромад кард ки дар муҳориба зидди ҳамдастаи Чарлз Оливера Матеус Мендока бо қарори доваро ғалаба ба даст овард ва рекорди худро 14-0 кард. А барои Матеус боша ин аввалин мағлубият шуд. То ин муҳориба рекорди ӯ 10-0 буд. Ана Умар Нурмагомедов боша рақиби худ Раони Барселосаро дар охири якум раунд ба нокаути вазнин равон карда рекорди худро 16-0 кард. ҳамчунин соҳиби $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом шуд. Бояд қайд кард ки ин аввалин нокаут дар карьераи Умар Нурмагомедов буд. ҳозир боша дӯстон, реаксияи ҷангуаро дар ғалабаи Умар Нурмагомедов. Ислам Махачев: Умар Нурмагомедов чемпиони навбатӣ мешавад. Табрик бародар. Чемпиони ин вазн Алҷамин Стерлинг. Вау, Умар. Ҳабиб Нурмагомедов: агар шумо намедонистен, акнун медонен. Тиҷорат рафта истодааст. Дана Вайт, Шон Шелби, Умар Нурмагомедов, навиштааст Ҳабиб. Акнун дӯстон, биён суханҳои худи Умар Нурмагомедовро баъди муҳориба гӯш мекунем. Ман фикр кардам ки бо ӯ тамоми 3 раунд меҷангум. Нақшаи ма дар ин муҳориба ӯро дар греплинг бо тариқи сабмишн шикаст додан буд, аммо дигар гуна шуд. Акнун ҳозир ҳамаи ин шахсҳо фаҳмиданд ки дастаи мо дар сатҳи дигар аст. Ягон кас аз топ 15 бо ма ҷангидан нахост. Рики Симон гуфт ки эй, ту кистӣ? Ман ҳозир дар ин ҷоям. А ту дар куҷои, Рики Симон? Ман чемпион мешавам. А ту боша дар ҳамон ҷояд рақами 8-уми рейтинг мемонӣ. Ман бо ӯ ҷангидан намехоҳам, чунки вақте ки ман ӯро ба муҳориба даъват кардам, ӯ гуфт ки ту кистӣ? Ман туро намешиносам. Ана акнун ту мефаҳмӣ ки ман киём. Ман рӯзи 4 март ҷангидан мехоҳам. Фарқ надорад ки зидди кӣ, ба ғайр аз Рики Симон. ман ба ӯ чунин имконият намедиҳам. Хеле хуб мешавад агар ки дар соли 2023 ман 3-4 муҳориба гузаронам. соли 2024 иншааллоҳ ман чемпион мешавам, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, хотиррасон мекунем ки ин чорум ғалабаи пайдарҳами Умар Нурмагомедов дар ташкилоти UFC шуд ва ӯ дар ҳақиқат то охири сол яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуда метавонад. Ана чемпион мешавад ё не, ин чизро танҳо вақт нишон